ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай айноми юристиҷаи муроҷиат кун скидкат мекунад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаи. Имрӯза мавзӯи мо дар бораи мигрантое ки дар Федератсияи Россия қарор доранд, яъне ки мо мигрантҳо гуфта танҳо шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистона дар назар надорем. Умуман миллати узбек, қирғиз, қазоқ, тоҷик, ҳар касе ки дар Россия кор ва фаъолият мекунад, мо ҳамаи ҳамёро дар назар дорем. Ва Федератсияи Россия баҳри корпартоӣ кардани ҳамин муҳоҷирон як дархосте пешкаш гардонид ва ин дархоста қайд кард ки раиси шаҳри Москва Собянин қайд кард ки мо ҳамаи муҳоҷиронро аз сари нав даъват карданем ва аз ҷумла дар кору фаъолияти такси Москва умуман дар умуми Федератсияи Россия муҳоҷирон бисёр корпартоӣ карданд. Корпартоӣ кардан дар муҳоҷират и ҳам зарар ба экономикаи давлат ҳисоб мехӯрад. Бародарони азиз, вақте ки агар муҳоҷирон, яъне ки дар умум бигирем, агар 15 миллион 20 миллион шаҳрванди дар ҳамуҷа қарор доштара муҳоҷирон ташкил бутиянд, и 5 миллионшам агар корпартоӣ карда боша, экономикаи давлат хеле бо қафо меравад. Ба ҳамин хотир Россия тасмим гирифтагие ки муҳоҷирора бар бигардона аз сари нав дастгиришон кунад, ки дар шаҳрҳои бузурги Федератсияи Россия қисми бештари ронандагона муҳоҷиро ташкил медоданд, яъне таксистои ами Россияра бисёршон муҳоҷиро ташкил медоданд ва бештари ӯво корпартоӣ кардагиянд ки 20% дар бар мегиранд ӯво. Ва мегзарем ба қисми як мавзӯи дигар, яъне ки 30 октябр дар ҷумҳурии Тоҷикистон савганд ёд кардани президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон баргузор мегардад. Чхеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, дар интихоботи президентии ҷумҳурии Тоҷикистон ки рӯзи 11 октябр баргузор гаштагӣ буд, пирӯзи интихобот Эмомалӣ Раҳмон гардид ва боз ба муддати 7 соли дигар президент интихоб шуд. Ва ногуфта намонад ки 3 миллион 837 ҳазор аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба президент Эмомалӣ Раҳмон овози худшона доданд. Ба ҳамин хотир рӯзи 30 октябр дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи савганд ёд кардани президента тасмим гирифтагиянд ва ба хотири савганд ёд кардан якчанд кӯчаҳо, якчанд хиёбонҳо дар шаҳри Душанбе баста мешаванд. тамошобинони азиз, ами буд видеои имрӯзаи мо. Видеоҳои нав ба нави моро интизор бошед. Агар ки ягон савол бошад, дар поёни ами видео комментарияда саволҳои худтонро бинависед. Дар канали юристиҷаи обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.